Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Барномаҳои ҷамъбастии соли 22 футболи Осиёро идома медиҳем. Манзури мо имрӯз дастаи мунтахаби асосии Тоҷикистон аст, ки бори аввал дар таърихи футбол ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё рохат гирифт. Шояд сабабгори асосии ба чунин муваффақият ноил шудани мунтахаб ин ба даста омадани сармураббии нав мутахассиси хорватии олмонӣ Петр Шегерт буд? Намедонам. аммо аз ин пеш мураббиёни номвар натавониста буданд ки дастаро ба марҳилаи финалӣ бароранд. Пас ин Петр Шегерт кист? Аз ҳамин ҷо шурӯъ мекунем. Петр Шегерт 8 майи соли 1966 дар Хорватия ба дунё омад. Дар ибтидои солҳои 70 волидонаш ба Олмон кӯч бастанд ва ӯро бо бибияш гузоштанд. Шегерт фаъолияти бозигарии худро соли 1984 бо клуби футболи Калв аз лигаи ҳаваскорони Олмон оғоз намуд. Вай инчунин дар Плохинген, Швайхайм, Алмербах, Валхоф ва Валхоф Манхайм бозӣ кардааст. Бо сабаби осеб бардоштан дар синни 17-солагӣ баъди ҷарроҳӣ ӯ тасмим гирифт, ки қувваи худро дар фаъолияти мураббигӣ бисанҷад ва муваққатан ёвари сармураббии Калв шуд. Шегерт соли 1993 бо сабаби ҷароҳати вазнии зону бардоштан маҷбур шуд, ки футболро тадруд гӯяд. Он вақт 27 сола буд. Петр мактаби мураббигиро хатм карду баъдан савияи мураббигиашро то ба про бо мушаххасоти УЕФА расонид. услуби Шегертро ҳамчун мураббӣ метавон рангину мутавозин тавсиф кард. дастаҳои ӯ аксар вақт сабки ҳуҷумро пешаи худ мекунанд ва бо нақшҳои таҳияшудаи бозии аз дифоъ ба ҳуҷум роҳандозӣ мешавад. ба Петр Шегерт ҳамеша муяссар мешавад, ки дар байни футболбозон нуфуз пайдо кунад ва дар онҳо рӯҳи ғолибро инкишоф диҳад ва ватандӯстиро бо футбол пиёда намояд. ӯ қобилияти беназири дарёфти бозигарони ҷавон бо истеъдодро дорост ва онҳоро рушд медиҳад. аз ин роҳ ӯро меъмор лақаб доданд. аммо рӯзноманигорони Тоҷикистон аз сабаби ба Эйнштейн шабоҳат доштанаш ӯро ҳамин гуна ном бурданд. ӯ ба ҳайси мураббӣ дар клубҳои гуногуни Олмон кор кард. баъд аз Бундеслига ва дастаҳои ҷавонони он дар як қатор клубҳои Австрия аз ҷумла Леобен, Рид ва Винер Спорт фаъолият намуд. соли 2006 ба тими миллии то 21-солаи Гурҷистон ҳамроҳ шуд ва дар як муддати кӯтоҳ 18 бозигари беҳтаринро интихоб кард. аксари онҳо то ҳол дар мусобиқоти ҷаҳонӣ кишвари Гурҷистонро арзанда муаррифӣ мекунанд. таҳти роҳбарии ӯ мунтахаби ҷавонони Гурҷистон бар Россия бо натиҷаи 2-0 зафар ёфта буд. рӯзи сарнавиштсоз барои Петр Шегерт 1 апрели соли 2008 буд. мураббии тими миллии асосии Гурҷистон Клаус Топмюллер дастаро тарк кард ва Шегерт ба вазифаи ӯ таъин шуд ва бозигаронро ба бозиҳои дӯстона бо Эстония ва Португалия омода кард. тими ПСМ Макасар аз Премер-лигаи Индонезия аз Петр Шегерт манфиат бардоштааст. дар Босния ҳам ин мураббӣ фаъолият дошт. моҳи ноябри соли 2015 Федератсияи футболи Афғонистон аз таъини як коршиноси хорватӣ ба вазифаи сармураббии тими миллии кишвар хабар дод. Шегерт ваъда дод, ки таҷриба ва донишашро барои рушди футбол дар Афғонистон истифода хоҳад кард. ба ӯ муяссар шуд, ки аз 8 бозии расмӣ бо Афғонистон дар 6-8 пирӯз шуда ба комёбӣ ноил гардад. аммо Федератсияи футболи ин кишвар ғайри чашмдошт ба ҷои ӯ мураббии навро таъин кард. моҳи марти соли 2018 Ассотсиатсияи футболи Малдив бо Петр Шегерт ба ҳайси сармураббӣ шартномаи 2 сола ба имзо расонид. хорват дар нахустин бозии расмии худ дар даври интихобии ҷоми Осиё бар тими Бутан бо ҳисоби 7-0 пирӯз шуд. ин аввалин пирӯзии Малдив баъди 288 рӯз буд. моҳи сентябри ҳамон сол тими Малдив дар бозии ниҳоӣ бар рақиби пурқуввати худ Ҳиндустон бо ҳисоби 2-1 ғолиб омада дар ҷоми Сузуки Кап 2018 дар Бангладеш ғолиб омад. 27 январи соли 2022 тақдири Петр Шегерт бо футболи Тоҷикистон пайваст ва Федератсияи футболи мамлакат ӯро ба вазифаи сармураббии тими миллӣ эълон кард. дар назди ӯ вазифа гузошта шуд, ки
дастаи мунтахаби тоҷикистонро ба мусобиқаи интихобии ҷоми осиё 2023 омода созад ва ба ҷоми осиё рохат гирад. Таҷикистон! Таҷикистон! Таҷикистон!